Ба гӯш омад садои ҳаштуми март, ҷаҳон дорад навои ҳаштуми март. Сароғози ҳама ҷашни баҳорист, ҳавои пурҷилои ҳаштуми март. Ҷигарбандаш кунад табрики модар, ба ҷону дил сабои ҳаштуми март. Очаҷони ман, лулуҷони ман, ман туро ягона гуфтам, чароғи хона гуфтам. Модарҷон, эй хуштарҷон, дар рӯзи бад шеъри маро хон. Идам муборак, идам муборак, бонуи рӯят, Наврӯзи ман ту, дар рӯи олам бешуди ман ту. Идам муборак, идам муборак, пайваста бошӣ ту бар шаҳри мо. Эй модарҷон, боло пайи мо. Идам муборак, идам муборак. Агар аз ғишти тилло қаср созӣ, вагар аз санги хоро шаҳр созӣ, наёбӣ дар ҷаҳон як зарра файзе, агар модар набошад аз ту розӣ. Агар ту дар замонат шоҳ бошӣ, ва ё ҳамчун мисли мо бошӣ, қабулаш нест таҷи акбари ту, агар модар набошад аз ту розӣ. Агар сад рӯзаву имон дорӣ, агар чи саллаи шоҳон дорӣ, наёбӣ ҳурмате дар байни мардум, агар модар набошад аз ту розӣ. Ба нураш гарчи ин хуршеди ховар фаро гирад ҷаҳонеро саросар, намегард балки он баробар бо ин пурқувватӣ, бо меҳри модар. Фақат модар ба ҳар гармову сармо ҳамеша бар сари гавҳораи мо. Накарда миҷа шабҳо калон карду ӯ ҷон бигириб дар бар, вуҷудаш аст ба фарзанд аст паймон, варо хонад ба худ ҷону ҷигарбанд. Агар холе халад бар пои фарзанд, дили модар шавад маҳзан муқаррар. Барои ёди пурумедаш, барои хизмати мӯи сафедаш, ба ҷон ҳам хизмату ҳурмат кунедаш, набошад то ҳеҷ гоҳ чашмаш тар. Кай расид рӯзе ки бинам рӯи ту, чеҳраи нуронии хушрӯи ту. Модари ҷон, модари солори ман, меҳри ту дар дили ман, дилҷӯи ту. Модар дар ҳақиқат фаришта аст. Обрӯи аҳли дин аз хоки пои модар аст. Ҳар чӣ дорад ин ҷамоат аз дуои модар аст. Он чӣ дар васфи биҳишт фармуд Қуръони Карим, соҳиби Қуръон бигуфто зери пои модар аст. Модар фаришта буд, лек болу пар надошт. Шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Ё дошт огоҳӣ зи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману падар надошт. Хуршеди анварам, иқболу ахтарам, як умр роҳбарам, пайваста ёварам. Дилбарам модарам, дилбарам модарам. Нури басар туӣ, ҷону ҷигар туӣ. Файзи саҳар туӣ, баҳри гуҳар туӣ. Дилбарам модарам, дилбарам модарам. Модар муқаддастарин ва азизтарин шахс дар ҳаёти ҳар инсон мебошад. Ҳеҷ як неъмат дар ҷаҳон ба меҳри модар баробар шуда наметавонад. Модар касест ки бо дили пур аз орзу фарзандашро ба воя мерасонад ва хушбахтии ӯро аз ҳама чиз боло мегузорад. Меҳри модар аз аввалин нафаси зиндагии инсон оғоз меёбад. Ӯ шабҳои дароз бедор мемонад, ашки фарзандро пок мекунад ва ҳар дарди ӯро ҳамчун дарди худ эҳсос менамояд. Ӯ танҳо мехоҳад ки фарзандаш солим, хушбахт ва соҳибодоб ба воя расад. Айё модар, ҳама олам фидояд, ҳама ҳанду сано кардан барояд. Ту бошӣ дар ҷаҳон ноёбу ноёб, Ба чашмонам бимолам хоки поят. Бо ҳамон дастони шабҳои дароз, чашми шаҳло кардавоз аз хоби ноз, аллагӯён тифлро хобондаӣ, то саҳаргоҳ форам ҷунбондаӣ. Бо ҳамон дасте ки ширам додаӣ, сӯям оғӯши калон бикшодаӣ. Бо ҳамон дасте ки шодам борҳо, пок кардӣ ашки чашмони маро. Модар калимае ки бо умқи дил садо дорад, калимае ки бо шуниданаш рӯҳ ором ва қалб гарм мешавад. Модар нахустин нигоҳи пурмеҳр, нахустин мактаби зиндагист. Мо қадамҳои аввалини худро бо дуои ӯ мегузорем ва роҳи ҳаётро бо раҳнамоии ӯ меомӯзем. Шоири бузурги миллат Мирзо Турсунзода модарро офтоби зиндагӣ номидааст. Воқеан ҳам агар модар, агар офтоб ҷаҳонро равшан кунад, модар дилу рӯҳи моро нур мебахшад. Модар шабҳо бедор мемонад, то ки мо ором хоб кунем. Модар аз орзуҳои худ даст мекашад, то ин ки мо ба орзуҳоямон бирасем. Модар бо дуояш моро аз ҳар балое нигоҳ медорад. Модарат ҳаст, эҳтиромаш кун, зикри амну зикри ҷонаш кун. Лаҳзаи ғофил машав аз ҳолаш, фикри обу фикри нонаш кун. Дар ин замону заъфу нотобӣ хизматаш кун, барака ёбӣ. Ин савоб ҳамчун боронро аз куҷо дигар ту меёбӣ. Хуб пазиро шав садояшро, нарм кун ҳамеша ҷояшро. Роҳи фардо ядурахшон аст, бар ту бахшояд ҳама дуояшро. Гӯянд маро чу зод модар, пистон ба даҳон гирифтан омӯхт. Шабҳо бари гавҳораи ман бедор нишасту хуфтан омӯхт. Як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду гуфтан омӯхт. Дастам бигирифту по ба по бурд, то шеваи роҳ рафтан омӯхт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. Модар, модар, ту ҳадяи аз онӣ, ин оми Худо барои фарзандонӣ. Диди ту ҳазор дард надидӣ, роҳат як умр барои мо саргардонӣ. Аё модар, бароият гул бичинам, гули хандони рӯятро бибинам. Фидоят мекунам ҷонро бароят, набинам ҳеҷ гоҳ дарду ранҷат. Аё модар, чароғи хонадонӣ ва мисли офтоб партавфишонӣ. Аё модар, бимирам аз бароят, ба он рӯю ба нуру хоки поят. Бигуфтӣ аллаву карди калонам, бимирам бар садои аллаҳоят. Мусофир гаштаму аз ту ҷудоям, равам наздат бибӯсам ҳар ду поят. Аё модар, чароғи хонадонӣ, ба мисли офтоб партавфишонӣ. Модар сарчашмаи зиндагӣ ва ширинтарин талаффуз дар забони ҳар яки мову шумо аст. Модар қиматтарин неъмати дунё, сарчашмаи муҳаббати беканор ва ширинтарин аҳли башар аст. Модар чӣ хел калимаи зебо, гуворо, ширин ва дилангез аст. Вақте ки мо модар мегӯем, тамому рӯҳ баданамонро як эҳсоси хубе фаро мегирад, ки мо аз он баҳра мебарем. Модар ин як калимаи зебо ва дилангез аст. Ҳеҷ касро муҳаббати модарро ба ҳеҷ чизе муқоиса кардан ғайриимкон аст. Аё модар, аё модар, бинам чашмони шаҳлоят, зи он рухсори зебоят, табассумҳои гулрезат, садоҳои дилангезат. Аё модар, аё модар, биҳиштам бо ризои туст, сириштам бо дуои туст, бақои зиндагониям зи ишқу хандаҳои туст. Аё модар, аё модар. Модари ҷонам, шӯҳрат шонам, болаи ҷонам, набзи замонам, фахри ҷаҳонам, модари ҷонам, модари ҷонам. Гавҳари мои, саввали мои, ёвари мои, модари ҷонам, модари ҷонам. Рамзи баҳори, зеби диёри, сиёли, мӯъҷизакори, модари ҷонам, модари ҷонам. Модар, эй қиматтарин неъмати рӯи дунё, эй сарчашмаи муҳаббат, эй фариштаи илоҳӣ, ту азизу муқаддас ҳастӣ ва чун мисли хуршед мефаҳмӣ. Он ки нозат пеши ӯ дорад асар, бо тараҳҳум мекунад сӯят назар. Зиндагиашро ту бошӣ болу пар, оҳ ки он поку фаришта модар аст. Он ки дунёро фидоят мекунад, роҳаташро зери поят мекунад, аз даруни ҷон садоят мекунад. Оҳ ки он поку фаришта модар аст. Он ки дунёи гуворояш туӣ, ханда бар саҳрои лабҳояш туӣ, малҳами дардеву ғамҳояш туӣ. Оҳ ки он поку фаришта модар аст. Он ки то субҳи саҳар бедори туст, чун хуморе ҳар дами хумори туст, ошиқи дилдодаву бемори туст. Оҳ ки он поку фаришта модар аст. Салом, модар, бо номи ту ин калом, модар, бар шири ту эҳтиром, модар, ҳар соату субҳу шом, модар, аз ҷону дилам салом, модар. Ту ранҷ кашида рӯзу шабҳо, бӯсида маро ба шаҳди лабҳо, бо меҳри бузургу бо талабҳо, хурди ғами ман мудом, модар. Эй модари меҳрубону дилбанд, ман аз ту ҳазор бор хурсанд. Ҳаёт оташи меҳр барҳи фарзанд, андар дили ҳар калом, модар. Эй модари меҳрубону дилбанд, ман аз ту ҳазор бор хурсанд. Ҳаёт оташи меҳр баҳри фарзанд, андар дили ҳар калом, модар. Бо ёди муҳаббату вафоат, бо ҳурмати шири ҷонфизоят, такрор намоям аз бароят сад бори дигар салом, модар. Ба нураш гарчи ин хуршеди ховар фаро гирад ҷаҳонеро саросар, намегардад валекин он баробар ба ин пурқувватӣ бо меҳри модар. Фақат модар ба ҳар гармову сармо, ҳамеша бар сари гаҳвораи мо. Накарда мижа таҳ биншаста шабҳо, калон кард ӯ чу ҷон бигирифта дар бар. Вуҷудаш чун ба фарзанд аст пайванд, варо хонад ба худ ҷону ҷигарбанд. Агар хоре халад бар пои фарзанд, дили модар шавад маҳзун муқаррар. Барои фикру ёди пурумедаш, барои ҳурмати мӯи сафедаш, ба ҷон ҳам хизмату ҳурмат кунедаш, набошад То ки чашмаш ҳеҷ гаҳ тар. Ҷон модарам, ҷон модарам, ман бар ту имон оварам. Эй кош бошӣ ҳар куҷо, умре саломат бар сарам. Хоҳам ки дар оғӯши ту бори дигар кӯдак шавам, бори дигар бо табъи хуш бар хоби тифлиям равам. Аз нав ба лафзи кӯдакӣ дар пеши ту хонам суруд, челон бичиҳнам баҳри ту дар тоқи нақшини худ. Меҳри ту модар поён надорад, аз ҳастият дил армон надорад, адои қарзам имкон надорад. Эй модари ман, ҷон модари ман, пеши пои ту саҷда меорам, бо дуои туст барори корам. Ҳастият бошад ба тан мадорам. Эй модари ман, ҷон модари ман, агарчанд ҳастанд дӯстон бешумор, танҳо ту маро дӯсти вафодор. Эй кош ту абад монӣ дар канор. Эй модари ман, ҷон модари ман, барои мо ту заҳмат кашидӣ, гоҳ хурсанд шудӣ, гоҳ ранҷидӣ. Аз чор фарзандат бигӯ чӣ дидӣ. Эй модари ман, ҷон модари ман. Қасаме ба шири модар, қасаме ба номи модар, ду ҷаҳон киро надорад ба як эҳтироми модар. Нигарам ба мурғи хуршед, ба намози шоми модар, чу фаришта менишинам ба канори боми модар. Ғами дил диҳад азобаш, бипарад зи дида хобаш, ба назар надорам охир шаби бардавоми модар. Ба намози бомдодаш талабад ҳама муродаш, равад аз азал паёмаш то абад паёми модар.